Салому алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ин як дарси панҷуми мо шурӯъ мешавад. Шурӯъ мекунем аз sözlük, луғат. Ин sözlük ки бошад, аз шиносоӣ аст. Шинос шидан мехоҳад, нишон медиҳад барои мо шинос шидан чӣ ҷурӣ аст, чӣ хел аст. Adınız ne? Як нафар боша, adın ne? Adın ne? Adınız ne? Номатон чист? Номи ту чӣ аст? Adım, масалан, мегирем Аҳмад. Adım Абдурраҳмон. Номи ман Абдурраҳмон аст. Memnun oldum. Memnun oldum. Яъне хушҳол шудам. Шод шудам. Nerelisin? Ё ин ки nerelisiniz? Ту аз куҷо ҳастӣ? Ё ин ки шумо аз куҷоен? Nerede oturuyorsunuz? Nerede oturuyorsun? Яъне чӣ хеле гуфтем, ин сиғаи ҷамъ аст ва лафзи эҳтиромӣ аст. Шумо дар куҷо меистед? Меистед гуфта ба маънои дар куҷо зиндагӣ мекунед, хонатон дар куҷо аст. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ту чӣ кораӣ? Ту чӣ кораӣ? Ne yapıyorsunuz ам бигем мешавад, як нафар эҳтиром кардем. Ne yapıyorsunuz ё ин ки ne yapıyorsun? Ne olarak çalışıyorsun? Ne olarak çalışıyorsun? Ба ҳайси чӣ кор мекунӣ? Ба ҳайси чӣ кор мекунӣ? Яъне чӣ кора ҳастӣ, чӣ корро карда метавонӣ, ба чӣ корҳо метавонӣ машғул шавӣ? Ман метавонем бигем ки yönetici, yönetici, директор ё ин ки иншоатчӣ, дар иншоот кор мекунам, дар яъне дар стройка кор мекунам. Telefon numaranız nedir? Telefon numaranız nedir? Рақами телефонатон чанд аст? Рақами телефонатон чанд аст? Мегузарем ба феълҳои дарси имрӯза. Ин феълҳо иборат аст аз zıplamak, zıplamak, ҷаҳидан, dinlemek, шунидан, dinlemek, шунидан, vermek, vermek, додан, vermek, додан, getirmek, овардан, getirmek, овардан, çalışmak, çalışmak, кор кардан, çalışmak, кор кардан. Феъли замони оянда, шакли тасдиқӣ. Феъли замони оянда гуфта замоне ки ҳоли ба мову шумо рух надодааст, дар оянда аст, дар пеши чашми мову шумо аст, яъне аз пеш меояд. Феъли замони оянда, шакли тасдиқӣ. Getirmek, getirmek, овардан. Ben getireceğim, ben getireceğim. Ман меорам, ман меорам. Sen getireceksin, sen getireceksin. Ту меорӣ, ту меорӣ. Ӯ getirecek, ӯ getirecek. Вай меорад ё ин ки ӯ меорад. Хоб, дар ин ҷа мову шумо мебинем, дар як паҳлӯи дарси мо ба ранги дигар навишта шудааст. Ина дар бораи ҳарфи г юмушак аст, иншоалло барои шумо тавзеҳ медиҳем. Biz getireceğiz, biz getireceğiz. Мо меорем, мо меорем. Siz getireceksiniz, siz getireceksiniz. Шумо меоред, шумо меоред. Хоб, чӣ хеле гуфтем, дар масъалаи ҳарфи г юмушак дар баъзе ҷоҳо аҳамият дода бошед, ӯро ба мисли ҳарфи й хонда мешавад, дар баъзе ҷоҳо ба ҳарфи г хонда мешавад. Ина иншоалло барои шумо тавзеҳ медиҳем. Onlar getirecekler, onlar getirecekler. Онҳо меоранд. Хоб, дар ин ҷа Баъзе ҷоҳо ҳарфи й мехонад, баъзе ҷоҳо ҳарфи г мехонем. Ина дар давоми дарси якум мо ира тавзеҳ додем. Дар болои экран дарси давоми дарси якум пайдо мешавад. Уна шумо зер мекунед, шуморо рост ба ҷои даркорӣ мебаред. Дар он ҷо шуморо яъне ба мисли тавзеҳ карда, яъне васеъ карда шуморо мефаҳмонад иншааллоҳ ба кадом сабабҳо дар баъзе ҷоҳо ҳарфи г юмушака ба мисли ҳарфи е хонда мешавад. Феъли замони оянда шакли инкорӣ vermek. Ben vermeyeceğim. Ben vermeyeceğim. Ман намедиҳам. Ман намедиҳам. Sen vermeyeceksin. Sen vermeyeceksin. Ту намедиҳӣ. Ту намедиҳӣ. Ӯ vermeyecek. Ӯ vermeyecek. Мо дар инҷа хато кардем, бахшиши зиёд дар навиштан. Бояд ӯ менавистем, не ки о навистем. Шумо о хонеш. Biz vermeyeceğiz. Biz vermeyeceğiz. Мо намедиҳем. Мо намедиҳем. Siz vermeyeceksiniz. Siz vermeyeceksiniz. Шумо намедиҳед. Шумо намедиҳед. Onlar vermeyecekler. Onlar vermeyecekler. Онҳо намедиҳанд. Онҳо намедиҳанд. Ин буд феълҳое ки мо шумо дар ин дарс тонистем бифаҳмем аз ино. Феъли замони оянда шакли саволӣ. Феъли замони оянда шакли саволӣ. Dinlemek. Dinlemek. Шунидан. Dinlemek. Шунидан. Ben dinleyecek miyim? Ben dinleyecek miyim? Ман мешунавам. Ман мешунавам ми? Sen dinleyecek misin? Sen dinleyecek misin? Шумо мешунавед? Шумо мешунавед ми? Ӯ dinleyecek mi? Ӯ dinleyecek mi? Ӯ мешунавад ё ин ки ӯ мешунавад ми? Ӯ мешунавад ми? Biz dinleyecek miyiz? Biz dinleyecek miyiz? Мо мешунавем ми? Мо мешунавем? Siz dinleyecek misiniz? Siz dinleyecek misiniz? Siz dinleyecek misiniz? Шумо мешунавед? Шумо мешунавед ми? Шумо мешунавед ми? Onlar dinleyecek mi? Onlar dinleyecek mi? Онҳо мешунаванд? Онҳо мешунаванд ми? Онҳо мешунаванд ми? Ҷумла. Ҷумла як калимаро иша ба уш пайваст кардан. Buralarda süpermarket yok mu? Инҷа мо юк навистем, аммо yok аст. Дар ин ҷоҳо магар супермаркет ҳаст? Дар ин ҷоҳо магар супермаркет ҳаст? Doğru gidin, sonra sola dönün. Doğru gidin, sonra sola dönün. Рост равед, баъд ба тарафи чап гардед ё ин ки баъд ба чап гардед. Mağaza hangi saatlerde çalışıyor? Mağaza hangi saatlerde çalışıyor? Мағоза аз соатҳои чанд то чанд кор мекунад? Мағоза аз соатҳои чанд то чанд кор мекунад. Sabah saat 9'da açılır. Sabah saat 9'da açılır. Akşam 8'de kapanır. Akşam 8'de kapanır. Субҳ соати 9 кушода мешавад. Субҳ соати 9 кушода мешавад. Бегоҳ соати 8 пӯшида мешавад. Бегоҳ соати 8 пӯшида мешавад. Paydosu var mı? Paydosu var mı? Оё танаффус дорад? Оё танаффус дорад? Hayır, paydosu yok. Hayır, paydosu yok. Не, танаффус надорад. Не, танаффус надорад. Ин буд ҷумлаҳое ки мо дар дарси панҷум фаҳмида гузаштем. Atasözler, atasözleri, зарбул масал. Atasözleri, зарбул масал. 2 9 ölç, 1 biç. 7 бор чен куну, 1 бор бур. 7 бор чен куну, 1 бор бур. Peynir ekmek, hazır yemek. Peynir ekmek, hazır yemek. Пениру нон таоми тайёр. Пениру нон таоми тайёр. Amca baba yarısı. Amca baba yarısı. Амак нисфи падар аст. Амак нисфи падар аст. Амак нисфи падар аст. Ayağını yorganına göre uzat. Ayağını yorganına göre uzat. Ба курпаат нигоҳ карда, баъд поятро дароз кун. Dağları işsiz sanma, körleri gözsüz sanma. Кӯҳҳоро бекор фикр макун, кӯрро бечашм фикр накун. Ин буд дарси имрӯзаи мо. Умедвор ҳастем, ки иншоаллоҳ аз ин дарс хуб истифода мекунед ва хуб гӯш мекунед, ба дигарро равон мекунед, то ин ки дигарром истифода баранд ва фикрҳоятонро дар зери ин видео навишта бикунед. Иншоаллоҳ илтимос мекунем, ба забони туркӣ навишта бикунед, то ин ки навиштани забони туркиро ёд бигиред. Бисёр хуб мешавад, беҳтарин мешавад. Агар мо бибинем, ки шумо ба забони туркӣ ёд гирифтен, хеле хушҳол мешем мо. Хоб, бародарон ва хоҳарони азиз ва ҳамватанони гиромиқадр, ногуфта намонад, ки чӣ хеле дар видеои гузашта мо гуфтем, барои калонтарини мост дар Туркия боз карда мешавад рӯзи 18 март ҳамин моҳ. Иншоалло дар он вақт мо унҷа рафта прямой трансляция мекунем дар Ютуб. Иншоалло бенасиб намонед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.